Салом алейкум ҳамватанон ва дӯстони азиз. Худованди қодира яктои хубу беҳамторо шукрона мегӯм барои тамоми неъматҳош. Аммо баъд имрӯз мехоҳам назари хидмат дар бораи интихоботи парлумонӣ, ки дар рӯзҳои наздик ё аниқтараш дар аввали моҳи март дар Ҷумҳурии Тоҷикистон барпо мешавад, баргузор мешавад, назари хидмат, фикри хидмат як чанд дақиқаи ба шумо бугум. Ва албатта барои шумо аллакай маълум, чандин сол, 27 сол шид, дар телевизионҳои гӯё давлатиянд, шабакаҳои Тоҷикистонро дар назар дорум, ай шабакаи якумш то охираш, фақат имрӯз асосгузори сулҳу ваҳдат, пешвои миллат ва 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 дар ҳамин шабу рӯз, ки аллакай 20 рӯзам намонд, 2 ҳафта монд ба интихобот, ба райдиҳии умумихалқӣ ё ки мардумӣ, бояд ки дар телевизорҳо ҳамёра реклама кунанд, ҳамёра намоишда бигзоранд, ҳамёра суҳбат битанд, яъне ки нишоншон битанд ба мардум, ки мардум бишносашон, ки кадом ҳизбанд, киянд, чӣ мехоҳанд, чӣ ваъдаҳо метаҳанд. Аммо баръакс мо мебинем фақат як ҳизба, як шахса рекламау ифрот, тафриҳ. Ҳамин ифротӣ мегӯянд ку, як нафара бисёр таъриф кардӣ, ай сатҳ, ай рост уровни худаш баландш бардоштӣ, ира ифротӣ мегӯянд. Ҳами пешвопарасто, ҳами хокзанову чоплусои мо ифротиянд, мувофиқи агар қонуну мувофиқи китобӣ бигиремаш. Хоб нигоҳ кунед, ҳамин як ҳизба як шахс реклама мекунанд, таъриф мекунанд, не ки бақияи ҳизбҳое ки бигирем дар рақобатанд, номзад доранд, бояд ки инорам нишон битанд, инорам вақт битанд. Аммо чӣ коршон мекунанд? Шояд ки ҳамун рӯзои ангушшуморда ягон 30 дақиқа, 40 дақиқа вақтшон метаҳанд, дар телевизор мебироянд, суҳбат мекунанд. Дар ӯ 40 дақиқа ӯ чӣ мега, ӯ кира чӣ метавонад бифаҳмона, баъд аз ҳамун тамом бо бира 5 сол пас, яъне бо 5 сол пас бо як боргиам тари 40 дақиқа қати як бозӣ, масхарабозӣ мегӯянд ираку, як издеватсай анами Раҳмонов ба анами миллатай. Вале мо як чиз дигар ман барои шумо бирасонам, дӯстои азиз, ки ҳамин интихобот мегӯянд, яъне райдиҳии шахсӣ, яъне фикри ту, раъйи ту, назари ту дар худтай, на ин ки ай тани ту, ай ҳисоби ту уҷа рай битан, касеро ӯ интихоб мекунанд, ту хаб кунӣ, хомӯш, бетараф бошӣ. Назари худта, фикри худта, раъйи худта бояд худат битӣ ва ҳатман бояд битӣ. Интихобота шумо як чизи оддӣ нагиред ва мақсадам овоз додан як аму галочка ё аму окея додан нестай. Бояд далши аҳамият битӣ, ки ӯ чӣ кор мекунад. Ҳамин 7 ҳизбе ки ҳастай дар Тоҷикистон ҳозир, ки бояд интихоб шаванд, бояд ёро шумо бишносен, бидоненшон ва аз байни ҳаминҳо маълум е, ки ҳизби Раҳмонов як мошенник, як дизду ғоратгари бесаводи, бигӯем ки душмананд, ягон қонуни барои фоидаи мардум намебироранд. Аммо бибинед, дар бари як ҳизби ҳастай, шумо интихоб кунед аз пеши худтон. Ҳамин вакило, ҳамин депутатҳоро мардум интихоб мекунад ва бояд мардум интихоб кунад, не ки рӯи бетарафии мо, бепарвоию ғафлати мо Раҳмонов мегирад, инаиш, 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 инаиш интихоб мешаванд, тамом. Дигар мо хаб мекунем, мегӯем ин худаш беҳтар медонем, ки мо ба ҳукумати сиёсат чақа намешем. Агар ба ин бетарафию ба бепарвогитон бошед, шумо медонед, ки 5 соли оянда, инами 2020 то 2025, шумо мувофиқи и вакило, и кори осон нестай, и бепарвоӣ накунен, и шӯхӣ нестай. 5 сол қонунбарор, медонед, қонунбарор инами вакилоанд, инами чӣ қонуне мебароранд. Мо тоха Эмомалиро бад нагем, Эмомалӣ пешниҳод мекунад ё окей овоз метан, рай метан, розӣ мешаванд. Медонед, бепарвоӣ накунед, ки 5 солтона худтон месӯзонем. 5 сол, 5 соли ояндатон дар дасти ҳамин вакилоай. Ба охари мо мувофиқ қонун гап намезанем ё ки айво талаб намекунем. Во кори калон мекунанд, дигар давлатҳоро бинен, вакило, парлумон, депутато президента гапзанӣ намемонанд. Кори худшон, кори ё калонай. Ҳамин қонуни дар соли 2016 бировардан, 23 майда референдум гузарондан, онамда мо хаб кардем, аксари мардум хаб кард. Унамҷадам инами вакило имзо карданд, ки ура дахлнопазир бировардан, нами шайтони Эмомалира, ки чӣ коре кунад, ҳеҷ ҳақ надора ура ягон гап бига. Ҳаме кор ҳақ дора. Сини соли президентира ай 40 овард ба 30 расон, ай 35. Медонед, ки барои наво ҳаромиш. Ин ҳама амира чӣ қонуне ки барои барқ боша, барои об боша, барои намедонам раҳ боша, хона боша, барои ҳатто интернет, барои чӣ қонуне набоша, вакило имзош мекунанд, медонед, ки тугмачаи савз мечақанд, ки мо розием. Ино дар ин ҳами вақти интихобот шуморо реклама мекунанд, ваъдаҳои холӣ метаҳанд. Баъд аз ин интихобот ки гузашт, дигар шумо ёро намешиносед, намебинед, намедонед. Бо 5 сол пас бо ҳамин кор охи 2000, 2005, 2010, 2015, 2020 ҳамин намуд рафтаистай. Барои ҳамин ман як пешниҳод дигаам мекунам, ки нафарҳои мисол журналистҳо мустақил бошанд, ай Тоҷикистон берун бошанд, як интихоботи шаффофи тозаи поки онлайнӣ бигзаронанд. Ин назари ман. Дар ҳамон 7 ҳизба монанд, нафарое ки аз хориҷи Тоҷикистон дохиланд, бибинем, ки чанд қадар овоз ба кадом ҳизб меравад. Яъне мардум кадом ҳизба интихоб мекунанд. Ами 7 ҳизб ҳизбша бояд интихоб кунем. Гуфтам ку, касе ки аз ё ягонташа қабул надора, бигзор то як нафар бигирен, пешвош эълон мекунен, ё ки ягон вакилай, депутати арзандаву бигирем, шоисташ мефаҳмед, ҳамонро пешниҳод кунед, ки дар парлумон ҳамон ҷо бигира. Ида ҳақ дорен, мардуми Тоҷикистон, шумо ҳақ дорен. Ҳамиё дар болои сари шумо хуҷайнӣ мекунанд, раисӣ мекунанд, командова мекунанд. Шумо бетараф мистен, ӯ парво доранд. Наоборот, шумо як дастагил ба Раҳмонов доден, вақте ки бетараф местен, бепарвогӣ ва хитона қафо мекашен. Бояд ё душманонро мо раҳ натем. Иншоалло, бо дар рӯзҳои наздик суҳбата дар бораи интихобот давом метем. Худованди меҳрубон нигаҳбони мо шумо бошад. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.